درود دوستان. تو набарди Карим Абдраҳимов як ҳафта монд. ҳафтаи оянда рӯзи 1 феврал дар Узбекистон дар Лигаи Октагон дар Ҳумо Арена варзишгари номдори тоҷик Карим Абдраҳимов бар зидди варзишгари ӯзбекистонӣ Ибрагим Шайманов муҳориба хоҳад кард. Ман ҳамеша интизорам ки ҳамеша мусобиқаҳои Карим Абдраҳимовро интизорам, чунки ӯ ҳамеша ҳамон ҷангҳои беҳтарин, ҷангҳои хубро нишон медиҳад. Агар ҳарифаш нахоҳад ҷанг кунад, Карим Абдраҳимов ӯро маҷбур мекунад ки ҷанг кунад. Ба хотири ҳамин ҳамеша ҷангҳои Карим Абдраҳимов шавқоваранд, тамошобинанд, ҷаззобанд. Ҳамеша кӯшиш мекунад ки бо росто ҷанг кунад ва ҳарифашро накаут кунад. Барои ҳамин ман ҳамеша интизори ҷангҳои Карим Абдраҳимов ҳастам ки ҳафтаи оянда баъди як ҳафта рӯзи 1 феврал дар Ӯзбекистон дар Ҳумо Арена бар зидди варзишгари ӯзбекистонӣ Ибрагим Шайманов мусобиқа мекунад. Дӯстон, Карим Абдраҳимовро дар комментҳо дастгирӣ кунед, дуо кунед ки ӯ рӯзи 1 феврал дастболо шавад ва парчами Тоҷикистонро дар Ӯзбекистон баланд бардорад. Ин ифтихори миллати тоҷик ҳаст. Дӯстон, баъди як ҳафта иншоалло ки ҳама инро тамошо мекунанд ва ман ҳатман баъди ин муҳориба ба шумо натиҷаи муҳорибаи Карим Абдраҳимовро мерасонам ва умедворам ки ӯ дар ин мусобиқа дастболо мешавад. Дӯстон, дар канали Мушти Тоҷикӣ обуна шавед ва хабарҳои хушро интизор бошед. Худо ёру ёваратон бод.